Ассалому алейкум тамошобинони иззатманд. барномаи иттилооти криминалии ахбори вазорати корҳои дохилӣ таи чанд лаҳза шуморо бо вазъи ҷинояту ҷинояткорӣ ва дигар ҳуқуқвайронкунӣ шинос менамояд. Бо шумо дар студия Моҳрухсор Таваллузода. як гурӯҳ ҷавонон барои содир кардани ҷинояти дуздӣ аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилии дуд дар ноҳияи Сино боздошт гардиданд. ин нафарони тасарруфкор бо ҷурми дуздӣ аз терминалҳои ҳудуди пойтахт ва шаҳру ноҳияҳои кишвар ба даст афтоданд. Сироҷдини Шакурӣ оиди шикастани терминалҳо ва аз дохили онҳо чӣ тавр маблағҳои онҳоро гирифтани гумонбарон гузориш омода кардааст. дар ҳудуди шаҳри Душанбе, вилоятҳои Суғду Хатлон муддатест содиршавии силсила ҷиноятҳои дуздӣ аз дастгоҳҳои маблағгузаронӣ, яъне банкоматҳои бонки Эсхата ва Ҳумо аз гурӯҳи ҷиноятие дарак медод, ки бо маслиҳати пешакӣ ва тайёрӣ махсус дар вақти шабона содир мегардиданд. Кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилии дуд дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе дар натиҷаи ба роҳ мондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ахиран ин гурӯҳи созмонёфтаи ҷиноятпешаро дастгир намуданд. дар натиҷа муайян карда шуд, ки роҳбарии ин гурӯҳро шаҳрванд Ҳасану Фарҳод, соли таваллудаш 1991, истиқоматкунандаи ноҳияи Темурмалик, ки қаблан барои содир намудани ҷинояти дуздӣ суд шудааст, бар уҳда дошта бо ҷалби шаҳрвандон Қурбонов Шӯҳрат Зубайдуллоевич, соли таваллудаш 1991, сокини ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ва Зуҳурзода Муниси Эмомназар, соли таваллудаш 2000, сокини шаҳри Кӯлоб ин гурӯҳро созмон додааст. номбурдагон бо тайёрии махсус бо таҷҳизотҳои бурандаву шикананда ва дар рӯи ниқобу дастпӯш шабона асосан дастгоҳҳои худкори маблағгузарониро ҳадафи ҷиноятии худ қарор доданд. зимни пешбурди корҳои тафтишотӣ муайян карда шуд, ки роҳбари ин гурӯҳи ҷиноятпеша Ҳасану Фарҳод вазифаи асосӣ, яъне шикастани банкомат ва гирифтани маблағҳои пулиро иҷро намуда, ҳаммаслакони дигараш атрофро назорат мекарданд. ин гурӯҳи ҷиноятпеша бо мақсади аз ҷавобгарӣ пинҳон шудан тавассути автомошинаи худ тамғаи Опел маконҳои ҷойгиршавии банкоматҳоро муайян намуда, ҷиноятҳои дуздиро дар муддатҳои гуногун ва маконҳои мухталиф содир намуданд. аз ҷумла як муддат дар ҳудуди шаҳри Душанбе ва баъди гузашти вақти муайян дар ҳудуди вилояти Хатлон ва вилояти Суғд ҷиноятҳои дуздиро содир карданд. аз ҷумла санаи 21 августи соли ҷорӣ бо шикастани банкомати Спитаминбонк воқеъ дар кӯчаи Шамсӣ аз дохилаш 16360 сомониро тасарруф карданд. санаи 21 август моҳои рахмон омодан банкоматро шикастамон тавон тараф назорат кардам ва банкоматро шикаста вашо гирифтем. ҳамин тариқ ин гурӯҳи ҷиноятпеша дар умум 99 адад дастгоҳҳои маблағгузарони бонки Эсхатаро шикаста, аз дохилашон дар ҳаҷми умумӣ 600 000 сомонӣ, аз бонки Ҳумо 99 адад дастгоҳ ва 1 адад дастгоҳи худкори Спитаминбонкро шикаста, маблағҳои калони пулиро аз они худ карданд. ҳамзамон дар натиҷаи пешбурди коркардҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони раёсати кофтикови ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ дар якҷоягӣ бо кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилии дуд дар ноҳияи Сино нақшаи пинҳонии ҷинояти махсусан вазнини роҳзанӣ ошкор карда шуд. дастгиршуда Қурбонов Шӯҳрат нақшаи роҳзанӣ ва гаравгонгирии намояндаи ширкати Кока-Кола дар вилояти Хатлонро таррезӣ намуда, бо ин мақсад чанд муддат атрофи корхона ва тарзу усули содир намудани ҷиноят ва рабудани маблағҳои калони пулии ширкати мазкурро нақшабандӣ намудааст. ғайр аз ин ҷиноятҳои содир кардам, бо нақша доштам, ки раиси фирмаи Кока-Коларо вақти аз кор баромадан сумиро план доштам, ки аз он даруни мошинаш гирам. моҳи марти соли ҷорӣ ба ман занг зад ва пешим омад. аввал зангам зад, ба пешим омад, гуфт масъалаи Кока-Кола ҳамуҷа сум буда, биё бидурем ҳамун сума бигирем, харамуша мебандем, гуфт мебурем ба алгарка қатсебша мебурем, сума мегирем мерем.
номбурда ҳамзамон шаҳрвандон соҳибзода шероз ва қосимов сорбон солҳои таваллудашон 1991 сокинони ноҳияи ҷалолиддин балхӣ ки қаблан барои содир намудани ҷинояти роҳзанӣ суд шуданд ҳамчун ҳаммаслак барои содир намудани ин ҷиноят ба гурӯҳи худ ҷалб намуда аз нақшаҳои ҷиноятии худ онҳоро хабардор кардааст. айни замон ин гурӯҳи ҷиноятпеша дар ҳабси пешакӣ қарор дошта нисбаташон барои содир намудани силсила ҷиноятҳои дуздӣ тибқи талаботи моддаи 244 ва сӯйқасд ба содир намудани ҷинояти роҳзанӣ тибқи талаботи моддаи 249 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз карда шуда мавриди тафтишоти пешакӣ қарор дорад. ба хотири ҳифзи саломатии ҷомеа ҳама шуъбаву хадамотҳои мақомоти корҳои дохилӣ новобаста аз шакли фаъолияти ӯҳдадорӣ дар самти пешгирӣ аз гардиши ғайриқонунии воситаи нашъадор сафарбар мешаванд. кормандони шуъбаи огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ дар байни ноболиғон ва ҷавонон дар вилояти Суғд сокини ноҳияи Синои пойтахтро барои ғайриқонунӣ ва минбаъд ба муомилот баровардани миқдори махсусан калони воситаи нашъадор боздошт намуданд. чанде пеш дар натиҷаи коркарди ахбороти моҳияти оперативӣ дошта бо методҳои фаъолияти оперативӣ ҷустуҷӯӣ кормандони хадамоти огоҳонии пешгирии ҳуқуқ вайронкунӣ дар байни ноболиғон ва ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд нақшаи нашъаҷалобиеро барҳам зада дар ҳудуди шаҳри Душанбе узви шабакаи трансмиллии нашъаҷалобӣ шаҳрванд Ҷаниев Зиёвуддин Мавҷудович соли таваллудаш 1968 истиқоматкунандаи ноҳияи Синои шаҳри Душанберо боздошт ва аз ӯ ба миқдори 19 килои 250 грамм воситаи нашъадори намуди ҳашиш мусодира карданд ки дар 40 бастаи силофанпеч нигаҳдорӣ мешуданд. боздошт шуда нишондод медиҳад ки ин миқдор мухаддаротро аз ҳаммаслаконаш шаҳрвандони ҷумҳурии Афғонистон бо роҳи қочоқ ба даст овардааст ки бояд минбаъд ба муомилот бароварда мешуданд. нисбати гумонбаршуда Зиёваддин Ҷаниев бо моддаи 200 қисми 4 кодекси ҷиноятӣ муомилоти ғайриқонунии воситаи нашъадор ва 289 қисми 2 қочоқ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида баъди ҷамъбасти тафтиши пешакӣ бо ҳукми суд аз рӯи маҷмӯи ҷиноятҳо ҷазо дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 17 сол дар калониҳои ислоҳии низомаш сахт таъин гардид. беҳудагардӣ ва беназорат мондани ноболиғон оқибат метавонад онҳоро ба каҷрафторӣ талқин кард. ҳамчун ҷинояткор ба воя расонд. чунин таҷрибаи талхро милитсияи шаҳри Хуҷанд дар амалу рафтори навраси 14-сола сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ошкор ва барои дуздӣ нисбаташ парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуд. шарҳи ҷиноятҳои дуздии гумонбаршуда дар гузориши навбатӣ мутаваҷҷеҳ бошед. ин дар ҳолест ки қаблан низ милитсия дуздиҳои ӯро ба қайд гирифтааст, аммо аз сабаби муқаррароти синнусолӣ ва субъекти ҷиноят набудан танҳо бо корҳои профилактикиву назоратӣ ӯ фаро гирифта шуда буд. ноболиғи чапдаст каҷрафториҳояшро идома дода санаи 6 сентябр аз дукони таъмир ва фурӯши телефонҳои мобилӣ воқеъ дар гузаргоҳи зеризаминии кӯчаи шарқи шаҳри Хуҷанд ҳудуди бозори Панҷшанбе 17 адад телефонҳои гуногунтамғаро бо арзиши молии 25 000 сомонӣ тасарруф кардааст. Telefonları gitsin, yahdahta gitsin. Neşe peştin. Neşe peştin. Ben ancak telefon gitsin. Tam telefon gitsin ve kamerayı takışı burdum. Bag'ar az 19 adad телефони тасарруфшуда ягон зарури дигар расондагиро бошад. Сими камераи лахлахка бурафтагӣ бо телефонҳои корношояма гиром бурафтагӣ дара қулфча шикаста лахлахка бурафтагӣ гиром телефонҳои. дар ҳамин мавзеъ ҳамчунин сӯйқасди дуздӣ дар дигар мағозаҳоро низ гумонбаршуда содир кардааст, аммо аз сабаби кушода натавонистани дари мағозаҳо ба мақсад намерасад. ҳолати дигари бо муваффақонаи дуздӣ аз ҷониби ӯ ин тасарруфи 1300 сомонӣ маблағи пулӣ аз хазинаи мағозаи хӯрокворӣ мебошад. гумонбаршуда ҳангоми қарор доштан дар мағозаи хӯроквории Азизӣ воқеъ дар даромадгоҳи бозори Панҷшанбеи шаҳри Хуҷанд бо мушоҳидаи набудани фурӯшанда маблағи пулиро аз хазина тасарруф менамояд. چند مقدار مبلغ پولی گرفتید؟ 150. در نتیجه چاره‌بینی اپراتیوی و تفتیشاتی میلیسیای شهر خوجند 17 عدد تلفن‌های از جانب نابالغ تصرف شده را که قسمی از آنها فروخته شده بود رویانید که همچون دلیل شایع گناهگوری گمانبر شده را تصدیق می‌نماید. آغاز پرونده جنایتی با ماده 244 کدکس جنایتی عاقبت کج‌رفتاری است.
дар ҳудуди роҳҳои автомобилгарди вилояти хатлон кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ қонуншикании бисёре аз ронандагони воситаҳои нақлиёти боркашон ки ҳангоми интиқоли масъулаҳои сохтмонӣ беболопӯш идора мекарданд боздошт ва нисбаташон чораандешӣ намуданд. Аз рафти ин чорабинӣ ҳамкоронамон гузориш омода карданд. ضمن بردن کارهای نظارتی هیئت شخصی شعبه بازرسی دولتی اتومبیلی ریاست وزارت کارهای داخلی در ولایت ختلان یک قطار کمبودی‌های رانندگان واسطه‌های نقلیاتی بارکش را آشکار نمودند که رانندگان این گونه واسطه‌های نقلیاتی حتی با عادی‌ترین قاعده‌های بخطری که استفاده پرده حمایوی میباشد اعتبار نمی‌دهند. علاوه بر این واسطه نقلیاتشان که پر از بار مسئله ساختمانی بوده وضع تازگیشان به طلبات جوابگوی نیست. اینچنین به نظر داشت شدتناکی حرکت واسطه نقلیاتی به مورد داخل مرکز شهر می‌گردند که این عملشان قابل قبول نیست. بنابر رعایت نگردیدن طلبات زیربند د بند 11 قاعده‌های حرکت در راه، هیئت شخصی شعبه بازرسی دولتی اتومبیلی ریاست وزارت کارهای داخلی در ولایت ختلان دوام یک هفته با رانندگان واسطه نقلیات بارکش در اساس کدکس حقوق ویرانکنی ماموری جمهوری تاجیکستان چاره‌اندیشی نمودند. дар анҷоми барнома ба ҳар кадоми шумо рӯзгори хуш, саодату сарбаландӣ таманно намуда. хоҳони онем ки дар кишвар ҳамеша амнияти сарҷамъӣ ва осоиштагӣ ҳукмфармо бошад. хайр.